салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Барселона охирин бозии худро пеш аз ҷоми ҷаҳон баргузор кард ва баъди ғалабаи хеле мушкил бар ОСАСУНА пешсафи мутлақи ҷадвал шуд. То 31 декабр дақиқан Барса дар болои тахт аст ва ин бисёриҳоро талхакаф мекунад. Ҳамин имрӯз Реал дар рақобат бо Кадис таҳти фишори сахт қарор мегирад ва тасаввур кунед ки ин ҳолат дар аввалин мавсим идомааш ба ҷанги гладиаторҳо табдил мегардад. Имшаб Барселона нишон дод ки ба чунин ҳарбу набард омода аст. ОСАСУНА дар зинаи панҷуми ҷадвал метавонад айши дастаҳои қавиро талх кунад ва дар ин рақобат ҳам имкон дошт ки ба пешсафи мусобиқа неш занад. Аммо чанд омил боис бар он гардид ки Барселона аз миёни обу оташ ҷон ба саломат баромад. Мо имрӯз барои шаҳр додани ҳамин назди шумо қарор дорем. Шумо агар мухлиси ашадии Барселона бошед, ҳатман ба ин видео лайк монда ба канал обуна шавед. Мо бошем сар мекунем. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷамъовақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар ҳол мехоҳам дар бораи ОСАСУНА ва чӣ гуна рақиби сарсахт будани онҳо бигӯям ки дар ин мавсим аз Реал имтиёз гирифта буданд ва ин ҳам дар ҳоле ки дастаи шаҳри Мадрид як нафар зиёд натавонист дар майдони худаш ғалаба намояд. Аммо Барселона баръакс як нафар кам дар майдони рақиб дастболо гардид. ҳайати асосӣ дар ин бозӣ чунин буд: дарвозабон Тер Штеген, ҳимоятгарон аз чап Барос, Алба, Алонсо, Кристенсен ва Балде, дар маркази майдон Де Йонг, Бускетс, Педри ва дар ҳамла Торрес, Левандовски, Дембеле. Ба фарқ аз бозии гузашта бо дастаи Алмерия хави танҳо як тағйирот кардааст. Кристенсен дар вақташ барқарор гардид ва агар ӯ намебуд, Пике баъди хайрухуш кардан ҳам маҷбур мешуд ба майдон барояд. сабаби асосӣ бар рӯи хати бозингарон ворид кардани номи Пике ҳамин аст ки аксарияти ҳимоятгарони марказӣ ҷароҳат бардоштанд ва ӯ дар камно бо мухлисон хайрухуш карда буд. Метавонист дар охирин бозии даста қабл аз ҷоми ҷаҳон ба майдон барояд, аммо насиб набудааст. дар ин бора ҳатман гап мезанем. ҳоло ба голҳо таваҷҷӯҳ мекунем. дар дақиқаи ҳафтум Уна Гарсия аз зарбаи кунҷи тӯбро ба дарвозаи Тер Штеген равон намуд. дар дохили ҷаримагоҳ оғӯш гирифтани Алонсо аз ҷониби бозингарони ОСАСУНА ва Барселона бо фора бозиро оғоз кард. дар дақиқаи 30 Роберт Левандовски корти зарди дуюмро гирифта аз майдон ронда шуд ва гардиши асосӣ дар бозӣ ҳамин буд. чунин ба назар мерасад ки вақте ки ӯ дар майдон ҳаст, ҳама танҳо ба ҷаримагоҳ тӯбро партоф мекунанд. бе ӯ бошад бозии дастаҷамона ва зебо нишон дода мумкин будааст ки мо дар идома дидем. аммо қаблан ба ин ҳам рӯшанӣ андохтан мехоҳам ки амлагари полшагӣ дар вақти аз майдон рафтан як ишорае кард ки онро дар маҷаллаҳои испанӣ ҳамчун айбдор кардани довар ба истеъмоли маводи нашавовар маънидод мекунанд. яъне Левандовски ба довар хитоб карда гуфтааст ки баъди ягон банги афғонӣ ё сафедӣ задан ин хел қарорҳоро мебарорад. агар ин исбот ёбад, Левандовскиро ба муҳлати зиёдтар метавонанд дисквалификатсия кунанд. аммо дар назари ман ӯ ба мухлисони ОСАСУНА ки ҳаюҳӯй мекарданд чунин жест нишон дод. дар дақиқаи 48 Педри дар вақти зарурӣ ва ҷои муайян пайдо гардида тӯбро ба дарвозаи ОСАСУНА равон кард ва ҳисоб баробар шуд. мошини ҳақиқии каталонӣ ба роҳ баромад. хави ба ва банк рафт. ӯ фаҳмид ки ОСАСУНА барои нигоҳ доштани ҳисоб талош мекунад. ҳамаи аслиҳаи худро дар ҳуҷум ба кор бурд. мукофоти ин паси ноёби Де Йонг ва голи шедеври Рафиня шуд. акнун калимаи камбек бо Барселона низ ҳамоҳанг мешавад. барои таслим кардани ОСАСУНА довар ҳам монеа шуда натавонист. хилмансану доваре аст ки ҳамчун бадхоҳи Барса мешиносанд ва ба статистикаи ӯ назар андозем. агар пеналти ва аз майдон хориҷ кардани бозингарон хеле зиёд мушоҳида мешавад. ӯ 33 бозии Барсаро доварӣ карда 9 корти сурх нишон додааст, аз ҷумла ба Неймар, Месси, Суарес ва акнун Роберт Левандовски. ниҳоят ҷавоби сазовори худро гирифт. маълум гардид ки Пике баъд аз худоҳофизӣ кардан боз барои чӣ бо даста ба бозии навбатӣ сафар кардааст. Пике дар захира истода ҳини ба танаффус рафтан довари асосиро хеле хуб кашида сар дод ки ҳоло аз рӯи протоколи худи Хилмансано фаҳмида метавонем ки чӣ гуна ӯро дар ҷояш шинондак. то доваре ҳасте ки аз ҳама зиёд ба мо заҳр задагӣ. дидӣ ки дар вақти зарбаи кунҷӣ таъин кардаи ту чӣ рӯй дод. ин шармандагии ту як модар бохта ҳастӣ.
Пике барои ин суханонаш корти сурх гирифтаму ҳамчун легендаи Барселона ҳис кард ки ҳамон вақт ҳамаи мухлисон ба дувар чӣ гуфтан мехостанд. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ амали Пикеро баъзидан монанд мекунанд ки корти сурх гирифта аз футбол рафта буд. Пике ҳатто ба майдон набаромада бозам зеботар хайрухуш кард. Барселона бошад ирода нишон дод ва ин яке аз ғалабаҳои зеботарин дар мавсими ҷорӣ буд. Дар охир мухлисони ОСАСУНА ҳам ҳамроҳ бо тарафдорони Барса баъди бозӣ истода футболбозони муборизони каталониро кафкӯбӣ карданд. аҳсан шикаст хӯрда тавонистанам ҳунар аст ва мухлисони ОСАСУНА инро метавонистанд. Дигарон боша баъд аз дақиқаи 85 чӣ хеле ки гум шуданд, ҳамон хел гум шуданд. Як бори дигар ғалаба муборак ба ҳар як мухлиси дастаи Барселона. Ба ҳамин тамом бори дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.